шаҳри Душанбе маркази маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва зебогиву ободии он обрӯву эътибори миллати тоҷикро муаррифӣ менамояд. дарки амиқи ин андеша боиси ба маротиб дигаргун шудани кӯчаву хиёбон ва боғу гулгаштҳо дар маҷмӯъ зебову дилфиреб гардидани ҳудуди пойтахт шуда, он имрӯз барои ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ ифтихори бузург аст. бунёду навсозии роҳҳои нақлиётӣ сохта ба истифода додани бинову иншооти маъмуриву истиқоматӣ ва хизматрасонӣ, таҷдиди боғу гулгаштҳои мавҷуда ва аз навсозии иншооти дигар дар пойтахт дар асоси нақшаҳои мукаммал ва ба таври муосир роҳандозӣ мешаванд, ки натиҷаи заҳматҳои пайвастаи масъулон ва бозгӯи ба роҳ мондани фаъолият ба таври замонавию назорати пайвастаи он аст. умуман дастовардҳо дар шаҳри Душанбе зиёд ба назар мерасанд ва ин ҳам албатта бо ташаббус ва роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба миён омаданд. иҷрои ӯҳдадориҳо ва роҳандозии нақшаҳои ҷадид дар самти муҳайё сохтани шароити хуби кору зиндагӣ барои сокинон ва ҳам меҳмонон дар пойтахт аз ҷониби масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бар аъло мушоҳида мегардад. душанбе пеш аз ҳама шаҳри саноатӣ аст. саноат аз муҳимтарин соҳаҳои иқтисодиёт ба ҳисоб рафта, ба рушду тараққии он таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. дар давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ ин соҳаи ҳаётан муҳими иқтисодиёт бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва татбиқи муваффақонаи лоиҳаҳои давлативу мустақими сармоягузорӣ марҳила ба марҳила рушд карда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот зина ба зина боло меравад. ҳамчунин бо мақсади аз кишвари аграрию саноатӣ ба кишвари индустриалӣ аграрӣ табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон, саноатикунонӣ бо суръат ҳадафи чороми миллӣ ва солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон карда шуд. бо мақсади рушди соҳаи саноат дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе низ тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ карда мешаванд. давоми якчанд соли охир дар доираи дастгирҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои назарраси раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти рушди устувори саноат, барқарор намудани ҷойгоҳи саноат, ҳамчун истеҳсол ва содиркунандаи маҳсулоти тайёр, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, ворид намудани технологияи муосири соҳавӣ то сатҳи ниҳоӣ коркард намудани маҳсулоти дохилӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ба талаботи иқтисоди бозоргонӣ рақобатпазир таваҷҷӯҳи зиёд равона гардид. дар ин баробар дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе нақшачорабинӣ махсус тарҳрезӣ карда шуда барои бештар кардани маҳсулоти саноатӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ саҳмгузорӣ намудан дар татбиқи солҳои рушди саноат тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешаванд. аз соли 2020 инҷониб дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ғайюрпак фаъолият дорад. коргоҳи Ғайюрпак имконият дорад, ки дар як сол 50 миллион халтаи полипропиленӣ истеҳсол карда бо сифати баланд пешниҳоди харидорон намояд. халтаҳои истеҳсолнамудаи ширкат яккаратта буда, истифодаи онҳо ҳам барои муҳит безарар ва ҳам барои истифодабарӣ қулай аст. насби технологияи насли нав имконият медиҳад, ки корхона бе партов фаъолият намуда, боқимонда ашёи коркардшуда ба дигар корхонаҳои саноатӣ барои истеҳсоли номгӯи нави маҳсулоти саноатӣ равона карда мешавад. ғайр аз халтаҳо барои семент, ҳамчунин Ғайюрпак тибқи фармоиш имкони тавлиди халтаҳои полипропилении орд, дигар номгӯи маҳсулоти ғизоӣ ва маҳсулоти кимиёвиро дорад. тамоми марҳилаҳои истеҳсолии халтаҳои полипропиленӣ шурӯъ аз коркарди ашёи хом то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ ва рангу ороиши он дар худи корхонаи навтаъсис роҳандозӣ гардидааст. фаъолият намудани корхонаи мазкур идомаи тадбирҳо дар роҳи расидан ба ҳадафи чороми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат буда, бунёди корхонаҳои нав имконият медиҳад, ки вобастагии кишвар аз маҳсулоти воридотӣ коҳиш дода шавад
бунёди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди композит ТА дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон ҷиҳати ноил гардидан ба ҳадафҳои олии стратегии мамлакат саноатикунонӣ бо суръати кишвар ба роҳ монда шудааст. дар корхона зиёда аз 150 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин шуда дар як сол то 150 километр қубурҳои қутрашон гуногуни аз 300 то 3000 миллиметр истеҳсол мекунанд. истеҳсоли қубурҳои шишапластикӣ бори аввал дар кишвар ба роҳ монда мешавад. маҳсулоти корхона ивазкунандаи воридот буда баробари таъмини кишвар содироти он ба хориҷи мамлакат низ ба роҳ монда мешавад. корхона тасмим гирифтааст ки дар муҳлатҳои наздиктарин мутахассисони маҳаллиро тайёр кунанд ки минбаъд маҳсулоти корхонаро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол намоянд. мувофиқи иттилои кормандони корхона барои истеҳсоли қубурҳо асосан маҳсулоти қуми кварсӣ, нахи шишакин ва қатрон истифода мегардад. дар ҷумҳурии тоҷикистон конҳои қуми кварсӣ хеле зиёд ба назар расида истифодаи васеъи ин намуди ашёи хом аз дохили кишвар ба нақша гирифта шудааст. ифтитоҳи корхонаҳои хурду калони истеҳсолӣ дар шаҳри Душанбе далели равшани пайгирона татбиқ шудани сиёсати бунёдкориву ободкорӣ, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва тораф баланд гардидани сатҳу сифати зиндагии сокинон мебошад. заводи истеҳсолии ноқили талко зиёда аз 263 намуд ноқилҳои барқӣ истеҳсол карда мешавад. фаъолияти кори 24 соат кор мекунад дар ду баст. ашёи хома мо асосан алюминро аз заводи алюминии тоҷик ворид карда мешавад. дигар ашёҳои хом оиқ, рӯйпӯш, пуркунанда ино бошад аз давлати хориҷи кишвар ворид карда мешавад. сифати маҳсулот дар корхонаи мо тибқи 4 намуд стандартҳои ҷаҳонӣ мо кору фаъолият дорем. стандартҳои Россия, стандартҳои Европа, стандартҳои Хитоӣ, стандартҳои Америкоӣ қати мо ноқилҳоро истеҳсол мекунем. талабот ҳаст дар бозори дохилӣ. айни замон маҳсулоти мо маҳсулоти истеҳсоли ноқилҳоро мо зиёд кардагием, зиёд шудааст ва имрӯз бозори дохилӣ аз ноқилҳои мо таъмин карда истодаем. аз ҷумла дар корхонаҳое ки мо ҳамкориҳо дорем дар ҷумҳурии Тоҷикистон, шабакаҳои тақсимотии барқ, шабакаҳои интиқолии барқ, шабакаҳои тақсимотии барқи шаҳри Душанбе ҳамкориҳо ва шаҳрномаҳо дорем. дар ҷамъияти саҳумии пӯшидаи шири Душанбе низ аз маҳсулоти хоми ватанӣ истифода бурда мешавад. нахуст таркиб ва равғаннокии шир дар озмоишгоҳи корхона санҷида шуда сипас барои коркарду истеҳсол иҷозат дода мешавад. роҳбарияти корхона ширро аз хоҷагиҳои ёрирасони худ ва сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат дастрас намуда дар технологияи ҳозиразамон коркард менамоянд. дар корхонаи коркарди шири Душанбе беш аз 80 намуд маҳсулот истеҳсол мегардад. мувофиқи маълумот маҳсулоти истеҳсол намуда талаботи зиёд дошта бо сифати баланд омода карда мешаванд. ҷамъияти саҳумии пӯшидаи комбинати шири Душанбе барои қабул коркард ва истеҳсоли шир ва маҳсулотҳои ширӣ дар ҳамин раванд фаъолият мекунад. мо бояд қайд кунем ки бевосита бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалираҳмон мо соҳибкорон ва аз ҳама дастгириҳо бархурдор ҳастем ва бо самар истифода мебарем. ва бояд қайд кард ки бевосита бо дастгирии асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон мо дар назди корхонаи худ фермаи зотии чорупайро бароҳ мондем ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми ворид кардани таҷҳизот, ворид кардани чорва аз ҷумҳурии федералии Олмон мо аз андоз аз гумрук озод будем. ва бояд қайд кард ки чун мо дар ҳудуди шаҳри Душанбе қарор дорем, дар бораи дастгириҳои муҳтарам раиси шаҳрам муҳтарам Рустами Умалиям бояд қайд кард. барои шаҳрвандони шаҳри Душанбе, махсусан барои аҳолии шаҳри Душанбе, барои саривақт бо маҳсулоти тару тоза таъмин буданшон, имрӯз ҳукумати шаҳри Душанбе барои мо шароит фароҳам овардааст ки мо дар ҳар нуқтаҳои шаҳр барои боз ҳам бо сифати баланд маҳсулоти тару тоза
дастрас кардани аҳолии шаҳри Душанбе зиёда аз 40 нуқтаи фурӯш ташкил кардагием ки бевосита аз корхона маҳсулоти тару тоза ҳаррӯза таъмин карда мешавад. Тамоми шароит барои мо фароҳам оварда шудааст. аз воридоти дастгоҳҳо, аз эълон кардани пайдарҳами солҳои мораторӣ ки мо бевосита бархӯрем ва дар навбати худ ҷавобан мо кӯшиш мекунем ки сазовори ин дастгириҳо бошем ва саҳмгузор дар пешрафти ҷомеаи имрӯза ва амалӣ гаштани ҳадафҳои миллӣ, аз он ҷумла ҳадафи чоруми миллӣ, яъне саноаткунонӣ бо суръати кишвар саҳмгузор бошем. тамоми дастгоҳ ва таҷҳизотҳое ки дар корхонаи мо васлу насб шудагӣ аст замонавӣ буда аз давлатҳои Аврупо, Маҷористон, Олмон ва Федератсияи Россия ворид карда шуданд ки ба тамоми талаботҳои стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошанд. Ба ғайр аз ин дар корхонаи мо стандартҳои байналмилалӣ ба монанди ISO 9001 хасб ҷорӣ карда шудааст ки ин бовосита барои дар сатҳи баланд ва бо сифати баланд истеҳсол кардани маҳсулот шаҳодат медиҳад. Корхонаи мо дар имрӯз зиёда аз 84 номгӯи маҳсулоти ширӣ истеҳсол мекунем ки рақобатпазир ва ивазкунандаи маҳсулоти воридотӣ мебошанд. имрӯзҳо мушоҳида менамоем ки дар доираи иқдомҳои ободонии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бунёди иншооти гуногун идома доранд. дар ҳудуди шаҳр сохтмони биноҳои баландошӯнаи замонавӣ, корхонаҳои саноатӣ, муассисаҳои таълимию тандурустӣ ва кору хизматрасонӣ бо суръат ҷараён доранд. бояд гуфт ки иншооти бунёдгарида ба таври замонавӣ сохта шуда ба симои шаҳр зебоии хоса зам менамоянд. дар доираи нақшачӯрабинҳои бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе 151 банд тартиб дода шуда ҷиҳати дар сатҳи баланд таҷлил намудани ин ҷашни умуммиллӣ дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдор тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. дар давоми 5 соли сипарӣ гардида бо дастуру ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов ва иқдомҳои бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳудуди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе як қатор иншоотҳои фарҳангӣ, фароғатӣ, таълимӣ ва аз ҷумла истиқоматӣ сохта ба истифода дода шуданд ки аз ин шумора муассисаҳои таълимӣ, муассисаҳои миёнаи таҳсилоти умумӣ 2 ададро ташкил медиҳад ва фарогири 1200 нафари хонанда дар як баст аз ҷониби муассисаҳои шаҳрӣ ва соҳибкорон сохта ба истифода дода шуданд. ҳамзамон муассисаҳои то мактабӣ низ дар қаламрави ноҳияи Сино сохта ба истифода ва мавриди баҳрабардории кӯдакон ва наврасон қарор дода шуд. аз ҷумла дар ҳудуди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бунёди биноҳои баландошӯна ки аз ҷониби ширкатҳои хусусӣ ва соҳибкорони ватанӣ оғоз гардиданд, давоми 5 соли гузашта қисмати зиёди онҳо ба истифода мавриди истифода қарор дода шуданд ва айни замон низ дар доираи дастгириҳои бевоситаи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе сохтмони чунин иншоотҳо тибқи нақша чорабиниҳои таҷлили сазовори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шуданд ва марҳила ба марҳила идома ёфта истодаанд. қайд менамоем ки давоми соли равон аз ҷониби мақомоти ҷуроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тибқи нақша чорабиниҳои 35-солагии таҷлили истиқлолияти давлатӣ ба истифода додани як қатор объектҳо низ дар назар дошта шудааст ки то арафаи ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон то санаи 9 сентябри соли ҷорӣ ба истифода дода мешаванд. тибқи талаботи нақшаи чорабиниҳои таъсисгардидаи мақомоти ҷуроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино 1291 нақша чорабиниҳо аллакай мавриди коркард қарор доранд
аз ин шумора сол ба сол давоми 5 соли оянда мавриди сохтумон ва ба истифода додани объектҳо аллакай муайян гардиданд. соли равон мо нақша дорем ки дар ҳудуди ноҳия як корхонаи бузурги истеҳсоли макарон, як корхонаи истеҳсоли равған, биноҳои баландушунаи истиқоматӣ, муассисаҳои томактабӣ ва муассисаҳои миёнаи умумиро соли равон мавриди истифодабарӣ қарор диҳем. дар давоми якчанд соли охир бо ташаббусҳои бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ роҳҳои ба талаботҳои стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ бунёд ва мунфаш карда мешаванд. ба истифода додани эстакада дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе аз иқдомҳои назаррас ба ҳисоб меравад. мавриди зикр аст ки амалишавии тарҳи мазкур ба ҳаракати бемамнуияти нақлиёти транзитӣ, ҷамъиятӣ ва боркашонӣ мусоидат карда, ҳамчунин рафтуҳои бехатари пиёдагардонро дар ин қитъа таъмин намуд. дар айни замон дар доираи нақшабандиҳо ва корҳои бунёдкорӣ аз ҷониби ҳукумати шаҳри Душанбе бисёр корҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ дар ноҳияи Сино рафта истодааст. дар муассисаи истифодабарии роҳҳо дар муддати 4 соли охир бисёр корҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ пеш рафт ва дар айни замон аз тарафи соҳибкорон ба тарзи эҳсонкорӣ дар масоҳати 33780 метри квадратӣ ва аз ҷониби муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳо инчунин дар масоҳати 144805 метри квадратӣ корҳои азнавсозӣ ва барқароркунии роҳҳо ба анҷом расид. бунёди муассисаҳои таълимӣ ва муҷаҳҳазгардонии онҳо бо таҷҳизоти муосир дар мадди назари роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қарор дорад. дар давоми 5-6 соли охир муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои томактабӣ бунёд шуда, дар онҳо беҳтарин шароити илмомӯзӣ муҳайё гардидааст. ҳамчунин барои боз ҳам беҳтар гардондани раванди таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимии пойтахт, таъмини онҳо бо утоқҳои фанниву озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тадбирҳои зарурию саривақтӣ амалӣ карда мешавад. дар давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар пайваста сохтани биноҳои замонавӣ идома ёфта истодаанд. имрӯз бо талошҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ қадру қимати омӯзгор дар ҷомеа дар сатҳи баланд буда фароҳам сохтани шароитҳои корӣ дар муассисаҳои таълим ба назар мерасад. дар 5 соли охир бо иқдомҳои пешгирифтаи муҳтарам Рустами Эмомалӣ раиси шаҳрамон ки мебинем дар атрофи шаҳрамон чӣ қадар ободӣ ҳаст, гулгушкуфоии шаҳрамонро мебинем, беҳад хурсанд мешавем. ҳамчун ман як фарди ҷавон ҳамира гуфтанӣ ҳастам ки шукр кардӣ неъматат афзун шавад, вар накардӣ аз кафат берун шавад. ин ҳам шукргузории мо ҳар як фарда нишон медиҳад. мо бояд шукргузор бошем аз истиқлолияти давлат, аз сулҳу субот, аз ваҳдати ягонагӣ. дар ноҳияи Сино мактабҳои миёнаи таҳсилоти миёна ва мактабҳои боғчаҳои кӯдакона хеле ҳам зиёд сохта ва истифода дода шудаганд. дар муассисаҳои таълимие ки ба истифода дода шудаги ҳастанд, ҳамаи таҷҳизотҳои илмии техникии муосир ба истифода дода шудаганд. ин дар сатҳи таълиму тарбияи ҳар як фарди илмомӯз беҳад инкишоф медиҳад, ҳам таълимашро, ҳам тарбияшро. тандурустӣ яке аз соҳаҳои муҳиму афзалиятноки мамлакат ба ҳисоб рафта, дар даврони соҳиби истиқлолӣ рӯ ба тараққӣ ниҳодааст.
имрӯзҳо муассисаҳои тандурустии шаҳри душанбе маҳз дар натиҷаи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти шаҳри душанбе дорои беҳтарин шароити корӣ буда базаи асосии тайёр кардани кадрҳои баландихтисос мебошанд. Дар доираи дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти шаҳри душанбе муассисаҳои тандурустии ноҳияи Сино бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз гардонда шуда ба беморон хизмати баландсифат ва саривақтии тиббӣ расонида мешавад. дар муддати 5-6 соли охир дар сатҳи хизматрасонии соҳаи тиб дигаргуниҳои назаррас ба амал омада истодаанд. яъне ки аллакай дар ҳамаи муассисаҳои тандурустӣ бо дастгирии ҳукумати шаҳр, яъне раёсати тандурустии шаҳри Душанбе, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама гуна таҷҳизотҳои нави тиббие ки ба замони муосир мутобиқ ҳастанд таъмин карда мешаванд. Бо пешрафти илму техника, бо ҳамаи он таҷҳизотҳое ки навгонӣ дар ҷаҳон ба истифода дода мешаванд, кӯшиш карда истодаем ки бо онҳо ҳамаи муассисаҳои тиббӣ таъмин карда шаванд ва ба ин восита сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ ба таври зарурӣ, яъне ба дараҷаи олӣ расонида шавад. Вобаста аз он ки дар кадом муассисаи тиббӣ кадом таҷҳизоти тиббӣ намерасад, аз он яъне ки вобаста ба ҳамин ҳамаи муассисаҳо бо ҳамин таҷҳизотҳо таъмин карда мешаванд. махсусан дар маркази саломатии шаҳрии рақами 9 агар дар муддати 5-6 соли охир гирем, якчанд таҷҳизоти тиббии нав мо барои яъне истифода ба мо дода шуд. яъне яке аз онҳо ин лор комбайн мебошад, яъне ки як воситаи бисёр ҳам хуб барои ташхисгузории бемориҳои роҳҳои яъне ки гӯшу гулӯ ва бинӣ мебошад, ки ин беҳад таҷҳизоти нодир мебошад ва ба воситаи он таҷҳизот вақте ки табиб бо он фаъолият кор мекунад, он бемориҳое ки ҳангоми муоина, ҳангоми масалан муоинаи рентгенӣ ва муоинаи табиб агар ки ба воситаи он яъне ки ба воситаи он таҷҳизотҳое ки пешина буд дарёфт карда намешуданд, он бемориҳо сари вақт дарёфт карда мешаванд. бисёртар ба инҳо дохил мешавад бемориҳои саратонӣ ва пеш аз саратонӣ узвҳои гӯшу гулӯи бинӣ, ки ин беҳад ёрӣ мерасонад барои сари вақт дарёфт кардан ва табобат кардани бемориҳои саратон. ва инчунин таҷҳизотҳои хубе ки масалан барои дарёфт кардан ва табобат ташхисгузории бемориҳои чашм истифода бурда мешавад, он низ дар маркази мо истифода бурда мешавад, ки яъне ки он бемориҳои чашме ки масалан пеш агар барои як муайян кардани як ташхиси бемории чашм агар ки мо якчанд маротиба беморро равон мекардем, доруҳои махсус ба чашм мечаконданд ва омада якчанд маротиба муоина мекардем, метавонад ки духтури чашм дар муоинаи якумбора ҳамаи он ташхису он яъне он камбудиҳое ки дар бемор ҳаст ҳамонро дарёфт карда ташхисгузорӣ намояд ва дар оянда яъне боз барои дигар намуди ташхисҳо равон кардан яъне ёрӣ медиҳад. гулҳои рангоранги диққатҷалбкунанда, дарахтони ороишиву буттаҳои сарсабз ва дигар зебогиҳои шаҳр ба кас рӯҳу илҳоми тоза мебахшанд. азми қавӣ, нерӯи тоза ва ибтикороти нав ба нав. дар маҷмӯъ риояи низоми муосир ва истифодаи самарбахши имконият дар шаҳри Душанбе натиҷа дод. дар асоси қарорҳои дахлдори роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, корҳои кабудизоркунӣ, бунёду аз навбарқароркунӣ боғу гулгаштҳо ва гулзоркунии кӯчаю маҳаллаҳо ба роҳ монда шуданд. нигоҳубини ниёлҳои шинондашуда, гулҳои ороишиву ҳамешасабз ва бо ин восита таъмини сарсабзӣ дар ҳудуди пойтахт аз масъалае ба шумор меравад, ки ба он аҳамияти махсус зоҳир мегардад. барои сабзу хуррам нигоҳ доштани ҳудуди шаҳр дар ҳар қитъа мутахассисони соҳибтаҷрибаву дорои малакаи баланди касбӣ вобаста гардидаанд. тӯли 5 соли охир дар даврони истиқлолият дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе зиёда аз
100 майдончаи варзишӣ сохта ба истифода дода шудан аз ҷониби соҳибкорон, муассисаҳои корхона ва ташаббускорон ки барои ба варзиш машғул шудани наврасону ҷавонон дар ҳамин ноҳия хизмат мерасонад. Муассиса соли 2019 таъсис ёфта фаъолияти худро шурӯъ намуд. дар муассиса зиёда аз 100 нафар кормандон кору фаъолият мекунанд ки дар ҳамин майдончаи варзишӣ дар ҳар як майдончаи варзишӣ як шахси мутасадди вобаст гардида шудааст ки ҳамарӯза тоза ва озода нигоҳ доштани майдончаи варзишӣ ва нигоҳубини майдончаи варзишӣ ба дӯши ҳамоно гузошта шудаанд. ҳамасола мо ба нақша мегирем зиёда аз 20-25 майдончаи варзишӣ ҳамасола пурра аз таъмир мебарорем, чунки майдончаи варзишӣ дар шаҳри Душанбе солҳои охир бунёд шуданд ки мардуми мо оҳиста-оҳиста барои мақсад дуруст истифода бурдани ҳамин майдончаи варзишӣ аллакай одат карда истодаанд. қабл аз ҳама ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои иқдомҳои бениҳоят наҷибе дар зебову озодона сохтани Душанбе, яъне пойтахти кишвар, ки имрӯзҳо мо мушоҳида мекунем, мо ҷавонон, ки чӣ қадар шаҳри мо шаҳри зебост. ман ҳамчун сокини пойтахти шаҳри Душанбе ифтихор аз он мекунам, ки дар ин пойтахт умр ба сар мебарам. Гулгаштҳо, боғҳо, майдончаҳои варзишӣ барои ҷавонон, яъне чандин намуд боғҳои фарҳангӣ, боғҳои ботаникӣ, боғҳои гӯем ки фароғатӣ, инҳо барои як сокини пойтахт, барои як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон боиси ифтихор аст. барои баланд бардоштани иқтисодиёти кишвар аз ҳама роҳи хубтарин ин баланд бардоштани саноати уст. яъне вақте ки соҳаи саноатӣ дар як кишвар рушд мекунад, иқтисодияти кишвар бо суръат баланд меравад ва ҷои кори гӯем ки ҷои кор зиёд мешавад дар он ватан. барои ҳамин вақте ки ин иқдом беҳад иқдоми хуб аст, соли 2022-2026 солҳои рушди саноат, саноаткунонӣ бо суръат, гӯем ки мегирем дар соҳаи маориф 20 солаи омӯзиши рушди фанҳои дақиқ, ки ягона сабаби пешрафти соҳаи саноат ин фанҳои дақиқ табиӣ ва риёзист. вақте ки фанҳои дақиқ табиӣ ва риёзӣ пешрафтӣ кард, худ соҳаи саноат пешрафт мекунад. биноҳои шаҳри Душанберо агар мо назар афканем, чӣ қадар биноҳои сохти замонавӣ, намуди зоҳирии бениҳоят зебо, ҳам аз ҷиҳати рангу бор, ҳам аз ҷиҳати сохт, ҳам аз ҷиҳати гӯем ки ҳамон дохилӣ беҳад сохти зебои замонавӣ доранд ва ман аз ин беҳад шод ҳастам. ҳангоми сайр кардан аз боғҳои фарҳанги фароғатӣ ва гулгашту хиёбонҳо, бо дидани дарахтони сояафкани ороишӣ ва гулҳои шукуфон таъби кас болида мегардад. имрӯз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе зери сиёсати бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар асоси нақшаи генералӣ симои худро куллан дигар кардааст. қомат афрохтани биноҳои баландошонаи маъмуриву истиқоматӣ ва вусъат ёфтани корҳои созандагӣ аз ҷумлаи иқдомҳои наҷиб дар ин самт маҳсуб мешаванд. натиҷаи дар амал татбиқ намудани сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат ва роҳбарияти шаҳр буд, ки имрӯз Душанбе ба яке аз шаҳрҳои зебою назаррабо ва макони баргузории чорабинҳои сатҳи минтақавию байналмилалӣ табдил ёфтааст.